салому дуруд тамошобинони азизи канали Футбародарон. Давоми август абадан дар таърихи футбол боқӣ мемонад. Он рӯз ҳодисае рух дод, ки ҳеҷ кас тасаввур карда наметавонист. Лео Месси расман футболбози ПСЖ шуд. То бовари кас намеояд, ки ҳамлагари аргентинӣ дар Барса нест. охир ӯ рамзи асосии Барселона буд. вақте калимаи Барселонаро ба забон мегирифтем, якум шуда Месси пеши назар меомад. ПСЖ аз омадани Лео қариб ки ҳеҷ чизро ҳис накард. яъне даста чӣ тавре ки пештар ҳунарнамоӣ мекард, ҳоло ҳам ҳамин хел аст. аммо Барса бошад зарари ҷиддӣ дид. то баромадан ба плей-оффи Лигаи Чемпионҳо зери савол аст. анда дар Ла Лига бошад, Каталониё дар ҷои нӯҳум қарор доранд. чанд рӯз пеш ҳамлагари аргентинӣ ба нашрияи испании Diario Sport интервю калон дод, ки на ҳама ба он таваҷҷӯҳ карданд. дар он интервю Месси хоҳиши баргаштанашро ба Барселона баён кард. дар барномаи имрӯза маҳз оиди ҳамин интервю ва ояндаи Барса бо Месси гап мезанем. лайк мондан ва обуна шуданро дар канал фаромӯш накунед. мо бошем оғоз мекунем. Лигаи Чемпионҳо ба анҷом расид ва чун анъана навбат мерасад ба рақобатҳои Лигаи Аврупо. имшаб моро якчанд бозиҳои ҷолибу дидани интизоранд. барои босам шавқовартар кардани тамошои онҳо метавонед ба 1x муроҷиат кунед. дар 1x ба ҳама рӯйдодҳои варзишӣ коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд ва ҳамчунин ҳамаи обуначиёни навро бо промокоди Touchfoot то $100 бонус интизор аст. ссилкаи бозӣ дар комментария. имкониятро аз даст надиҳед. чанде пеш президенти Барселона Жоан Лапорта дар бораи он нақл кард, ки чӣ тавр Месси аз даста рафт. рафтани Месси бадтарин ҳодисае буд, ки бо ман рух дод. хело интизор будам, ки ӯ назди ман меояду мегӯяд, ки ман розиам бепул дар Барса бозӣ кунам. пас аз ин суханон мухлисон дар шубҳа монданду саволи асосӣ ин буд: оя Месси дар ҳақиқат метавонист дар дастаи каталонӣ боқӣ монад? агар ин тавр бошад, пас чаро ӯ ба ПСЖ рафт? ин суханони Лапорта чунон ба Месси сахт расиданд, ки ӯ дар интервюяш чанд рӯз пеш дар бораи ин гап зад. тамоман интизор набудам, ки аз Барса меравам. то бозиҳои дастаро тамошо мекунаму ва худро дар Камп Nou ҳис мекунам. барои боқӣ мондан дар даста ман ҳама корро кардам. аз ман талаб карданд, ки маошамро 50% кам кунам ва ман розӣ шудам. ҳеҷ кас аз ман талаб накардааст, ки дар Барса бепул бозӣ кунам. ин кор аз рӯи қонунгузории Испания номумкин буд. Лапорта чунин сухан гуфт, ки гӯё ман бо хоҳиши худам аз Барса рафта бошам. суханони ӯ ба ман сахт расиданд. аз рӯзе, ки ба ПСЖ гузариш кардам, то ҳол бо ӯ суҳбат накардам, гуфт Месси. Лапорта пеш аз он ки президент шавад, ҳамаро бо ваъдаи он ки Мессиро дар даста нигоҳ медорад, ба худ ҷалб намуд. ҳама ба ӯ овоз доданд. дар натиҷа ӯ аз уҳдаи ин кор набаромаду акнун бошад айбро гӯё ба гардани Месси бор карда истодааст. ин аз рӯи одоб нест. баҳрҳол ҳодисае, ки ҳама интизоранд, ин бозгашти ҳамлагари аргентинӣ ба Барселона мебошад. Месси дар ин бора чунин гуфт: ман дар куҷое ки набошам, ҳамеша оиди Барса фикр мекунам. ҳамеша дар тасаввуротам аст, ки рӯзе ҳатман он ҷо бармегардам. мехоҳам ба Барселона баргашта дар вазифаи директори варзишӣ кор кунам. бозгаштамро ҳамчун футболбоз дигар тасаввур карда наметавонам, аммо ҳар чӣ рух доданаш мумкин. мехоҳам, ки дар системаи Барса кор карда онро беҳтарин дастаи дунё кунам, гуфт Лео Месси. ана ҳамин гуна бозгашти Лео. албатта на он тавре, ки мо интизор будем. Месси мехоҳад директори варзишӣ гардад ва масъалаҳои трансфер, проектҳои варзишии даста, таъин кардани ин ё он тренер ва ғайра масъалаҳои пурқувват кардани ҳайатро ҳал намояд. ростин барои Месси ягон вазифаи нав нест. вақте ӯ дар Барса буд, хариди фурӯши футболбозонро бо ӯ ҳам маслиҳат мекарданд. Месси дар интихоби тренер ва президенти даста маслиҳатҳо медод. рости 1-2 соли охир ӯ бо роҳбарият муносибати худро хело бад карда буд. вақте Месси карьераи худро ба анҷом мерасонаду ба Барса бармегардад, бо эҳтимоли зиёд ӯ зери роҳбарии Жерар Пике кор хоҳад кард. ҳимоятгар ҳамеша мехост президенти Барселона шавад ва дар ин бора рӯйрост гап мезад. чанде пеш ӯ ихтисоси бизнесро дар донишгоҳи Гарварди амрико омӯхт ва барои роҳбарӣ кардани дастаи Каталонӣ пурра омода аст. агар ӯ номзадии худро гузорад, мухлисон бешубҳа ба легендаи дастаашон овоз медиҳанд. бо эҳтимоли калон Пике ва Месси дастаҷамона кор хоҳанд кард ва баробар вазифаҳояшонро шурӯъ мекунанд. ҳамчун футболбоз онҳо барои даста хизматҳои калон карданд. мебинем, кани дар оянда ҳамчун роҳбарият чӣ корҳо анҷом медиҳанд. ин хело шавқовар хоҳад буд. бо ҳамин тамом дӯстон, бо шумо буд канали Футбародарон ва ровии барномаҳо Берӯз Артиков. хайр то барномаҳои дигар.